манфиати ёки ақаллан нейтрал ҳуринисо Ализода раиси шӯрои воситаҳои ахбори оммаи Тоҷикистон интихоб шуд. Ӯро ба ин мақом вакилони шӯро дар ҷаласаи солонаи ин созмони журналистӣ баргузиданд. бо як овоз ба вазифаи раиси шӯрои воситаҳои ахбори омма ҳуринисо Ализода интихоб гардиданд. аз шумо хоҳиш мекунам ина тасдиқ кунед. қабл аз интихоби раиси нав дар ҷаласаи шӯро вазъи расонаҳо дар давраи пандемияи COVID-19 мушкили дастрасӣ ба иттилоъ ва мониторинги 6 моҳаи ин созмони журналистӣ оид ба нақзи меъёрҳои ахлоқии журналистӣ баррасӣ шуд. Хуршед Қурбоншоев, ҳуқуқшиноси шӯрои ВАО гуфт, дар пажӯҳиш ҳудуди 80 расона фаро гирифта шуда, беш аз 400 ҳолати нақзи меъёрҳои ахлоқиро ошкор намуданд. аз ҳама бештар ба таври умумӣ агар мушаххас карда нагӯем кадом бандҳоро нақз карданд, аз ҳама бештар дар ҷои аввал рӯзномаи Фаражм истад бо миқдори 55 бор нақз гаштани меъёрҳои ҳуқуқӣ. ҷои дуюмро саҳифаи ё пойгоҳи электронии пресса TG бо 44 нақзи меъёрҳои ахлоқӣ. дар ҷои сеюм маҷаллаи SSR 28 бор. дар ҷои чорум нашрияи Самак 27 бор. дар ҷои панҷум саҳифаи интернетии Оила TG 24 бор. дар ҷои шашум Боҷу Хироҷ 23 бор. дар ҷои ҳафтум Тоҷикистон 22 бор. дар ҷои ҳаштум чуноне ки устод қайд кардан Минбари халқ 20 бор. Мароми пойтахт 20 бор. Дайҷестпресс 16 бор. Оила 16 бор. дар ҷаласа интиқодҳоям садо дод ки шӯрои ВАО дар ҳимоят аз ҳуқуқи журналистон бояд фаъол шавад. бархе иштирокчиёни ҷаласа таъкид намуданд ки ин созмон бояд пуле миёни расонаҳо ва ҳукумат шавад. як таҳаввулоте ба миён омад дар натиҷаи тезитун шудани муноқишаҳо дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон. яке аз камбудиҳои асосӣ ин камбудӣ агар дастрасӣ ба иттилоот бошад, мақомоти мо сари вақт афсус ки пешниҳод карда наметавонистанд, қирғизо аввалин шуда ҳамон хабара интишор мекарданд ва афкори ҷамъиятӣ дар давраи аввал дар асоси таъҷилан интишор шудани хабар аз ҷои воқеа қариб ки чӣ шуд фароҳам омад. шӯрои ВАО як созмони мустақили журналистист ки соли 2009 ташкил шуда дар баробари ҳимоят аз ҳаққи хабарнигорон муҳтавои матолиби нашрияҳоро аз нигоҳи мутобиқаташон ба кодекси ахлоқи журналистӣ пайгирӣ мекунад.